салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар яки шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯзаи мо дӯстон мисли ҳарвақта ремон бо узорни валик. Бародаро ячеро нагуфтанамонам ки хона шпаклёвка задагиай тамом, дистлои шпаклёвка шупурид ва грунтовка кардагиай тамом. Баъдан мо гил мепартоем ай болои шпаклёвкаи навзадагӣ. Пеш ай гилпартоӣ ҳатман грунтовка задагием дӯстон. Баъд ай грунтовка ина гил партофтесем. И гили мо свети сиёҳ қати омадагиай. И хона 4/3 бародаро майдатара. Хона калон неста. Дар ин хона 1.5 литр эмулсия, 1 қити клеи пева ва 5 дона колери сиёҳ расходшидагиай. Ва баъдан як сатили 2.5 килоа декоративни лак, 4 дона зарҳали дига ай болош лак задагием ки шитоби моиш нишава. бисёри бародаро гуфта буданд ки бисёриҳо савол дода буданд ва пурсиданд ки бародар мо амира ба клеи певаву колер қати мезанем тамом мехеза, намеқапад. Чисто бародаро клеи певаву колер холи қати зада намешава гил. Агар задиам ранги резин ворид мешава, даст қати бишакиш мехеза, ҳатман дароз наместа. Ва бародаро ҳатман эмулсия добавид кунед дар клеи пева, колер, эмулсия ҳатман добавид кунед бародаро. Вақте эмулсия добавид кади, эмулсияро мекаша девол, ранг дар танаи девол мемонад тамом. Клеи певаро ба хотир мо добавид мекунем ки ам крепки сахт бақапаш ба ҳамин хотир. Бисёриҳо гуфта буданд ки ба эмулсияи холӣ мо задему, клеи пева добавид накардем. Даста меояд бародаро. Вақте клеи пева добавид накарди, агар декоративни лак боша, пеши ранг тайёр кардан дар ҳамун эмулсия декоративни лак добавид кунед, мешава бародаро. Ям ҷои клеи певада меояд ва крепки меояд. Бисёриҳо дар наворои мо мегуфтанд ки ҳатман бародар номери гилта, номери колерта ва чӣ намуд эмулсия истифода мебарӣ ҳамаша мо дар бугу ва мо ба худмона ягон чи ёд бигирем ва фаҳмем ки кадом намудош хубтаре ва истифода барем. Бародаро и колери ма добавид кардагим номери 21 сиёҳай ва номери гилмон 85 гили садбаргии калондонай. Эмулсияи суперлюкс ма бародаро бисёртар истифода мебарам ва клеи певаи қазоқиву эронӣ. Бисёриҳо савол медоданд ки чӣ ба угли девол дар як захот гил мезанем, баъд дарши мезанем мера. Ба ӯ хотире мо угл дар як слой мезанем. Байн дар он стике ки углҳо камтар шоф метавад, мо мегӯем дар угл ним гил наёяв, як рият баъд ай угл ним гил биёяд. Тари ба зеб мешава мақсад. Нито намеояд девол. Бародаро ина мо гилзаниро буд кардем. Полни ремонти мо тамом шидае ва дастгириро фаромӯш намекунем ва касони дар мехоҳи ремонтҳо маъқулай метавонанд дар ҳамин номерои болои экран мондагӣ занг бизананд. Ашоти нарх наво суҳбат мекунем ва касони мехоҳанд гил, иншоалло гилҳои фурӯшӣ ҳам дорем, доставка ҳам мекунем ва ҳар яки шуморо худованд нигаҳбон бошад. Дӯстони азиз, дастгиро